умед мепурсад. мошина гуфтем шумо Гуфтем соати чанд мебиёяд? 5:30 ҳаминҷа мешавад. бина ягон камолӣ нашавад. хуб Хуб. бача иҷо шудӣ? ҷовидона интизорум ҳозир мебура якҷоя мием. охи ман вая файрод кардаги нестим охи. ҳеҷ гап надора охи ман айноми ту бая даъват кардагиам. о чо мекунӣ уборкаша инҷа даъват карда? дили ман мекашид ман худум даъватшо мекардам. биё охи тезтара биё мо интизорим тура. набай умед да киҷоӣ? кор да. хоб омода шудангир ҳозир ман миём якҷоя меравем. куҷо? туи шеҳрзод охи? мара хабар кардагӣ нест. хоб мара гуфта буд ки ту да хабар кунам, ман фаромӯш кардам. тайёр шудангир ҳозир ман миём. умед хуби дӯстам? дер кардам? не ҳай кун мерем. ҷовидон бахшиш бародар, барои чӣ? ман хеле дурӯғ гуфтам. шеҳрзод хита туи даъват накарда. ҳеҷ гап не. ман хислати ӯро медонам. дар ин замона пул мошин надошта бошӣ, даъват кардан як тараф истад, баъзеҳо ҳамроҳат салом намекунанд. рафтӣ аз нои маам табрикш кун. ман ба ҷое ки даъват шудагӣ набошам намерам. ҷовидон ҷое ки тура даъват накардам ман ҳам намерам. пуш дара мерем ягон ҷо ширнӣ мезанем.